дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар душанбе оид ба татбиқи стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон саммити чорум доир гардид. сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ лоиқ шералӣ. дар бунёди коргоҳи истеҳсоли шифр корҳо вусъат меёбад. пешгӯии обу ҳавошиносон. дар шаҳри душанбе саммити чорум оид ба татбиқи стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 баргузор гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷараёни ҳамоиш иштирокчиён ба тайёр намудани мутахассисони соҳаи тиб, сифати доруворӣ ва истифодаи самараноки таҷҳизоти ҳозиразамони тиббӣ, рушди заминаи ҳуқуқӣ ва моддии техникии муассисаҳои тандурустӣ, ҳифзи солимии модару кӯдак, сифат ва дастрасии кӯмаки тиббию иҷтимоӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. инчунин таъсис додани инфрасохтори муосири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, рушди системаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии давлатӣ ва хусусӣ, таъмини вазъи баланди иҷтимоии кормандони тиб ва дигар масъалаҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ҷараёни боздиди корӣ аз ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Ширалӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳо дар як қатор иншоотӣ бунёдшаванда, аз ҷумла беморхонаи минтақавӣ дорои 120 кат дар деҳаи Ғӯсар, бинои маъмурии ҷамоати деҳот, бунёди тогзори Хавозавӣ, кӯдакистон барои 200 нафар дар деҳаи Навобод шинос гардид. зимни сафари корӣ ҳамчунин аз рафти омодагӣ барои бунёди бинои иловагии кӯдакистони рақми 5-уми деҳаи Ғӯсар, тоза кардани канали Марғедар, таҷдиди ҳаммом дар деҳаи Навобод аз ҷониби соҳибкорон шинос шуда, ба масъулин барои вусъат додани корҳо дастурҳо дода шуд. ҳамзамон бо иқдоми мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар канори шоҳроҳи Панҷакент Айнӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳотӣ Лоиқ Ширалӣ ва Рӯдаки ҳашари ниҳолшинонӣ доир гардида, ҳашарчиён бо дастури мутахассисон ва тибқи қоидаҳои агротехникӣ 250 бех ниҳоли ороишӣ сӯзанд баргшуноиданд. хабар медиҳад дафтари матбуотии раиси шаҳри Панҷакент. имрӯзҳо дар соҳили рӯди Зарафшон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сӯҷина бо сармоягузории соҳибкор Фариз Камолов ва бародаронаш нахустин коргоҳи истеҳсоли шифр дар шаҳр бунёд мешавад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти бунёди ин коргоҳи саноатӣ иттилоъ дода шуд, ки ҳоло бунёди биноҳо барои васлу насби таҷҳизот, ки дар ҷумҳурии Чин фармоиш дода шудааст, вусъат ёфта, саҳни он низ тахту ҳамвор карда мешавад. ҳамчунин барои истеҳсоли шифр масолиҳи хоми зарурӣ низ дастрас карда шудааст. бояд гуфт, ки бо ба кор даромадани ин коргоҳ барои 25 нафар мутахассисон ва сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб фароҳам оварда шуда, дар он дар як баст то 5000 дона шифр истеҳсол карда мешавад. дар шаҳри Душанбе аз санаи 9 то 16 феврал мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ё КАФ 2025 миёни мунтахабҳои футзали занона баргузор мегардад. дар ин бора Азия Плюс бо истинод ба Федератсияи футболи кишвар хабар дода мегӯяд, ки дар ин мусобиқа тимҳои футзали занонаи 5 кишвар ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Эрон ширкат мекунанд. манбаъ мегӯяд, ин мусобиқа дар як марҳила баргузор хоҳад шуд. ба гуфтаи Федератсияи футболи Тоҷикистон, мунтахаби футзали занонаи Тоҷикистон нахустин бозии худро дар мусобиқаи КАФ 2025 санаи 10 феврал бо тими Қирғизистон анҷом медиҳад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 7 то 10 феврали соли равон вазъи обу ҳаво тағйир ёфта, ҳарорат паст мешавад ва боришот дар назар аст. иттилоъ медиҳад маркази обуҳавошиносии кишвар. санаи 7 феврал дар аксари минтақаҳои кишвар ҳавои устувор бидуни боришот дар назар буда, рӯзи шанбе яъне санаи 8 феврал вазъ тағйир хоҳад ёфт. то санаи 10 феврал дар бисёр минтақаҳо, хусусан дар водиҳо ва минтақаҳои назди кӯҳӣ, боришот дар шакли борон ва барф пешгӯӣ карда мешавад. суръати шамол дар баъзе минтақаҳо то 18 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо дар ин давра рӯзона аз 12 то 17 ва аз 4 то 9 дараҷа гарм ва шабона то 2 дараҷа хунук мешавад. дар минтақаҳои кӯҳӣ ҳарорати шабона то 7 дараҷа ва поёнтар аз он мефарояд.
дар шарқи вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон ҳаво то 32 дараҷа сард мешавад. дар баландкӯҳҳо эҳтимоли яхбандӣ зиёд аст. бинобар ин нафароне ки ҳаракат ба ин минтақаҳоро ба нақша гирифтанд бояд эҳтиёткор бошанд. дар шаҳри душанбе санаҳои 9 ва 10 феврал борон ва барф меборад. шамол аз самти ғарб 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳарорат шабона 1-3 дараҷа ва рӯзона 6-8 дараҷа гарм мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.